салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи ҳар яки шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо боз як ремонти дигар бо валик дӯстони азиз. Мисли ҳарвақта гилпартоӣ бо валик дӯстон. Инҳамин хонаи на шпаклёвка заагия шпаклёвкаша хидмон заем хайр ремонти хонара хидмон кардем дӯстон. Ай болои ҳам шпаклёвкаи навзадагӣ грунтовка кардагӣ гил мепартоем. Ва бисёри подписчикҳо нависонда буданд, даже дар WhatsApp занг зан акамо ягон свет эмулсия бизанем ё ки бародар ягон свет эмулсия заданмон обязательнияй. Дӯстон вақте агар бихоҳем гил бизанем ай болои ҳами шпаклёвкаи навзагӣ шарт нест ягон слой эмулсия бизанем ё ки лишний расход кунем. Ва бисёриҳош нависонданд ки ака мақсад гилпартоӣ свет дар шпаклёвкаи навзагӣ светша мекаша мегира рангша мақсад беранг намешава ё ки гил нито намеояд хира намеояд. Не бародаро ҳеҷ намешава. Ман ҳами қасол гил мезанам дар болои шпаклёвкаи навзагӣ ҳеҷ намешава. Ина бародаро дар 3 литр эмулсия ман колери 6 дона колери шоколадни добавить кардагим як қити клей пейва ина гил партофтагим ай сабаби хидм тоқа будан натонистам ки камера кунам тарзи коркардша игилам паласати қатияй ба вибри хонадора мақсад паласахай задагием ина дӯстон. Ва касоне ки мехоҳен ҳами хеле гил бизанем хитон ё ки ҳами хеле гилтон дар кора мехоҳем харидорӣ кардан дӯстон ман хидм гили фурӯшӣ дорам. Метавонед дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ дар WhatsApp имо ҳамун гиле ки маъқултон аст суратша равон кунед ё ки метавонед бинависонед. Ман хидм гилои дагира суратҳоша равон мекунам. Вибр кунед доставка дорад бародаро дар кадом шаҳр дар ки ҷое бошед ғайра Ленинобод дигар ҷоҳода доставка дорад. гилора мебарем мерасонем дӯстон дар дастон гилора метем. Ва касоне ки мехоҳед ҳами хеле ремонт кардан метавонед занг бизанед ё ки дар WhatsApp мо бинависонед дар ҳамин номерро. иншаалло ки нархи наво тоғри бигирад мерем ҳами хеле гил дар хонатон мезанем кортонро буд мекунем дӯстони азиз. Ва ина бародаро мо гилзаниро тамом кардем сабаби хидм тоқа будан ба ҳамин хотир надоштем одаме ки тарзи коркардша камера кунад ба ҳамин хотир ина гила задем бародаро тамом кардем. ҳар ҷо камераш кардагием пешаи гилзанӣ баъдаи паласа ина бо паласа задан ҳама свети сиёҳ оранҷи қатӣ задагием дӯстон. баъд ай болои ҳамин бо лак мезанем декоративни лак ва бисёриҳо гуфтанд ки ҳам декоративни лак заданаш обязательния ё ки не. бародаро обязательния заданаш агар шароитон боша бизанем бо хубтара ба он хотире ки как моишни абой мешава ба ҳамин хотир лака бизанем беҳтарин мешава. гулак камқабида киш латақати мешакиш доғаш мерава ҳеҷ намешава мақсад гила ва ҳамун хел места. ва дӯстони азиз касоне ки меҳмонед ҳатман канали мо обуна шин ва дастгиро фаромӯш накунед. амун лайка бимонед дӯстон агар имкониятш боша дар имо WhatsApp подлисаш кунед. ва дӯстони азиз касоне ки мехоҳед ҳам хеле гил харидорӣ кардан боз як бор дигар метавонед дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ занг бизанед. иншаалло гилои нава пешкаши шумо мегардонем дӯстон. ва паноҳи ҳаматон ба худо то навораи ояндаи мора худованд нигаҳбон боша ҳар яки шумо.